бо гузашти 3 моҳ аз барканории Исматло Абдуллозода, раиси пешини фурудгоҳи байналмилалии Душанбе, мақомоти оҷонсии мубориза бо коррупсия гуфтанд, ки ӯ ва чанд зердасти собиқаш баъра будани 1 миллиарду 245 миллион сомонӣ гумонбар дониста мешаванд. Сулаймон Султонзода, раиси оҷонсии мубориза бо коррупсия, рӯзи 8 август дар нишасти хабарӣ гуфт, аз ин ҳисоб тасарруфи 961 миллион сомонӣ ба худи Исматло Абдуллозода рост меояд. аз ҷониби масъулини ҷамъият тавассути истифодаи ширкатҳои якрӯза, нақдикунонӣ ва тасарруфи маблағҳои ҷамъият бо баҳонаи харид ва таъмини молу маводҳои зарурӣ дар ҳаҷми 1 миллиарду 245 миллион сомонӣ ошкор карда шудааст. вобаста ба ҳолати болозикр нисбати директори ҷамъияти саҳомии кушодаи фурудгоҳи байналмилалии Душанбе Абдуллозода, муовини ӯ Маликзода, сардори хадамоти таъминот ва хизматрасонии ҷамъият Давлатов, мудири анбор Холов, сармуҳосиб Исматуллозода, хазинадори ҷамъият Ҷураев, инчунин роҳбарону намояндагони ширкатҳои молрасон ва дигарон ҷамъ нисбати 22 нафар бо моддаҳои 245 қисми 4 банди Б ва 340 қисми Д бандҳои А, Б Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида, айни ҳол тафтиши пешакии парвандаи ҷиноятӣ идома дорад. чунин бандҳои кодекси ҷиноӣ аз они худкунӣ ё исрофкорӣ ба миқдори махсусан калон ва сохтакории такрорӣ бо маслиҳати пешакӣ аз ҷониби гурӯҳи одамон буда, аз пардохти ҷарима то 6 ва 7 сол зиндонро пешбинӣ кардааст. то имрӯз аз маблағҳои тасарруф гардида, чӣ хеле ки ман дар боло қайд кардам, 281 миллион сомонӣ ба бюҷети давлат барқарор карда шудааст ва ҷиҳати барқарор кардани боқимонда маблағҳои зарар аз ҷониби кормандони мақомоти агентӣ ҳам самти оперативӣ, ҳам самти тафтишот чораҳои зарурӣ андешида шуда истодааст. пештар яке аз наздикони Абдуллозода бо Радиои Озодӣ гуфта буд, ки баъзе амволи ӯ аз ҷумла 4 тарабхона дар Душанбе, 2 осоишгоҳ дар атрофи пойтахт ва чанд манзили зист дар вилояти Хатлонро ба фурӯш гузоштаанд. Видеои яке аз хона ва фурӯшгоҳҳои ӯ дар Душанбе пурбинанда гашта буд. Исматло Абдуллозода рӯзи 2 майи имсол аз мақомот барканор ва дастгир шуд. ӯ аз соли 2016 раиси фурудгоҳи байналмилалии Душанбе буд. сомонаҳои мухолиф навиштанд, вай ба хонаводаи президенти Тоҷикистон робитаҳои наздик дорад ва мумкин аст бо ҷазои сабук раҳо шавад. ба иттилои расмӣ, санҷиши ин фурудгоҳ дар солҳои 2022-2025 сурат гирифтааст. оҷонсии мубориза бо коррупсия дар ним сол беш аз 1200 ҷинояти коррупсионӣ ва иқтисодии фасодомезро ошкор намуда, зиёда аз 600 миллион сомонӣ зарарро барқарор кардааст. созмони шаффофияти байнулмилал соли гузашта бо нашри гузориши шохиси дарки фасод Тоҷикистонро миёни 180 кишвар дар ҷойгоҳи 162 қарор дод, ки дараҷаи баланди фасодро дар кишвар нишон медиҳад.